سلام علیکم مردم شریف تاجیکستان. امیدوارم خوب هستین. روز سعید جمعه مبارک باشد. شخرات فامیلش نمیگیرم برای که در فامیلش من پلیوات کردی بودم. ایدالش پلیوات میکنم برای که آدم کبیریه، مویدین کبیری. خیلی که خدرکوسکی دیگه نمیدونه چیکار کنه. سه چهار شاگرد تیار کردی است. زیدی حکومت روسیه فدراسیون برات بردهسان. مویدین کبیریان نموخیل. уже мардум медона кист Муиддини Кабирии Курнамак, а имрӯз мо дидесем одамоша. Бобои лангари тупой чихел мардуми рус меган. Бобоҷони биз моҳи сентябр ман ин рӯзора жда доштам. Меган ку кавк айдани хиш тир мехӯра. Моҳи сентябр ман ҳамаша навиштагӣ дорам. Мазиди хоино 24 соат кор кардесам. Моҳи сентябр 12 бор кадом рӯз кадом соат шумо биден дар кабинети Шухрат. ман ҳамаша медонам. насиб боша намози ҷумъаро бихонем, видеоро интизор шед. бобоҷони 88 чӣ багане тинами одама реклама мекунӣ? барои чӣ шумо кабинетш мерен 3 соат 18 минут охирон бор, агар хато накунам, насиб бошад навиштагӣ дорам, ишонтон метавам. чӣ кор мекунед кабинети ин ҳаромда? як шаҳрванд биромад гуфт бобои лангария ки ту одами Шухрате. интизори видеошен. дӯстони азиз, ино ҳамаш миллатфурӯш ҳастанд. ҳамаш ҳозир и Шухрат ҷабрдидара тайёр кардааст ки бояд бубурад зидди ман видеобарашение кунам. ҷабрдидара и калабо ки дар рӯи экран дидесен, глав нишон анами одам аст. дӯстон, спонсоре анами одам кардеса. ира қаҳр кардаги будае ки ман ира тупош гуфтам. ина бо мегумад бачаи Каромат Шарипов. ту як балабол одаме. ту мефаҳмӣ? тахта лидер мегирӣ, ман бояд тира истифодат барам. мефаҳмед? Исоқов Айёб зидди экстремизм, терроризм баротса мебурд и бурдесай. хоинои миллат. шумо ҳамат ҳамин одамое ки гап задесен, ай Муҳаммад Тевед, то аз статкае ки имрӯз биромада зидди Исоқов Айёб видео кардесен, бо мегӯм ин рӯзоро ман ждат киста будам. бобои лангари, ту мебурӯи мегӯй ту зидди Муҳаммад Тевед видео кардеси, мара гуфтеси. зидди иш тупой. и одамо садҳо ҳазора фанкаги ҳастанд. ту мефаҳмӣ ту мара? нуми хубот мондагиян. тупой. зинда бошед дӯстони азиз. видеоро интизор шед.